أين الرجال؟ ба номи Аллоҳ, ҳамд бод ба ӯ, дуруд ва салом бод бар пайғамбари Аллоҳ, оилаи эшон, саҳобагонашон ва тамоми пайравонашон. шаҳодат медиҳам ки нест маъбуде ҷуз Аллоҳ ва Муҳаммад расули ӯст. Парвардигоро, маро ва волидайнамро биомӯрз ва ба онҳо раҳм кун, чун онҳо маро ба воя расониданд. ва мавзӯи барномаи имрӯзаи мо каломи бепоёни Аллоҳ адду, яъне адо намоед хоҳад буд. Аллоҳи мутаол мегӯяд: ҳароина Аллоҳ ба шумо мефармояд ки амонатро ба соҳибаш баргардонед ва замоне ки байни мардум ҳукм мебароред, одилона ҳукм ронед. Чӣ хуб аст он чизе ки Аллоҳ шуморо ба он панд медиҳад. ҳароина Аллоҳ шунаванда, бинанда аст. Ин калом хеле пурмаъно мебошад. чӣ хеле ки шумо амонатро қабул кардед, ҳамон тавр онро бозпас диҳед. Ин қонун аст. шумо аз Аллоҳи мутаол ҳаёт, ризқ, саломатӣ, имкониятҳо ва бароятон тасхир шудани кулли чизҳоро қабул намудед. аз ин рӯ чӣ хеле ки қабул кардед, ҳамон тавр баргардонед. баргардонидан тавассути шукр ҳосил мешавад ва шукр тавассути анҷом ва ба иҷро расонидан, масалан фармонҳо, сухан ва ғайра мешавад. ва аз ҳама чизи муҳимтарин ки бояд баргардонида шавад, ин чизи ба амонат супорида шуда аст. дар ояти карима чизи ба амонат супорида шуда бо ҳукмронӣ ба ҳам оварда шудааст ва чӣ басо бузург аст ин ба ҳамоварӣ. амонатро ба соҳибаш баргардонед ва замоне ки байни мардум ҳукм мебароред, одилона ҳукм ронед. баргардонидани амонат кори табиӣ буда феъли табиии мусалмон аст, ҳатто агар ӯ бо фосиқ ё кофир муомила дошта бошад. агар амонате вуҷуд дошта бошад, бояд он ҳатман баргардонида шавад, зеро амонат чизи бузург аст. Аллоҳи мутаол мегӯяд: мо ба осмонҳову замин ва кӯҳҳо пешниҳод кардем ки амонатро ба зиммаашон гиранд, аммо онҳо аз гирифтани он сар печиданд ва аз ин кор тарсиданд, вале инсон онро ба дӯши худ гирифт. ҳар оина инсон ситампеша ва нодон аст. баргардонидани амонат ин яке аз шартҳои муҳими ислом буда, қисми ҷудонашавандаи ахлоқи мусулмон маҳсуб меёбад. оиди ба ҳамоварии амонат ва ҳукмронӣ бо аҳкоми нозилкардаи Аллоҳ гуфта мумкин аст ки дар он ду ҷиҳат дида мешавад. якум ин даъват сӯи Аллоҳи таъолост барои таъсиси ҳокимияте ки бо аҳкоми Аллоҳ нозил карда ҳукм меронад, то ки шариати ӯро байни мардум татбиқ кунад. ҳамаи ин эҳтиёҷ ба давлату қавонин дорад. дуюм, вақте ки давлат таъсис меёбад, он бояд ин аҳкомро одилона татбиқ намояд ва ин корро ба мутахассисони ботақво, мутадайин ва амонатдор вогузор кунад. чуноне ки оиди ин Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: қозиҳо се навъанд, дуи онҳо дар оташ ва танҳо яке дар биҳишт аст. бинобар ин қазоват бояд ба мардоне вогузошта шавад ки амонати дар дӯшашон бударо тариқи ҳукмронӣ бо нозилкардаҳои Аллоҳ ва ҳалли муаммоҳои мардум тибқи қонунҳои шаръӣ адо менамоянд. ҳамин тавр адду, яъне адо намоед, каломи бепоёне аст ки дар татбиқаш ҳар шахси мусалмон бояд ҳушёр бошад ва чӣ хеле ки ӯ неъматҳои илоҳиро қабул кардааст, ҳамчунон бо шукргузорӣ, яъне риояи ислом бояд баргардонад. беҳтарин адо намудани амонат бошад. ин ҳукмронӣ бо нозилкардаҳои Аллоҳ аст. бо сабаби он ки имрӯз ҳокимияти исломӣ мавҷуд нест, ҳатман барои таъсиси он бояд кӯшиш ба харҷ дода шавад. ин ҳокимият бошад танҳо бо таъсиси хилофати рошидаи дуввум бар минҳоҷи нубувват ба вуҷуд меояд. мо аз Аллоҳи мутаол ба зудӣ таъсис кардани онро мепурсем. э Аллоҳ, моро аз зумраи касоне бигардон ки дар ин кор саъю кӯшиш доранд. аз ҷумлаи сарбозони ин давлат ва шахсоне бигардон ки дар роҳи он кӯшиш ба харҷ медиҳанд. э Аллоҳ, ба мо мусалмонони раҳгумкардаро баргардон ва таъсиси хилофатро суръат бахш. аз Аллоҳ барои худ ва шумо талаби бахшиш мекунам. ассалому алайкум. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.